Салом, бинандагони азиз. Ахбори Озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Шалои Гулхоҷа ҳастам ҳамроҳатон ва нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи барнома имрӯз, 28 июл. Ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам. Мусофирон иддао доранд, ки марзбонони тоҷик барои убури сарҳади Тоҷикистону Ӯзбекистон аз онҳо ришва мехоҳанд. 200 сом пенсия мегирам. Ба 1000 сомон куплаги майнортиам гузарам. Бародари Муродалӣ Алимардонов бо пардохти зарар озод шуд, вале се кормандаш бо миллионҳо сомонӣ фирор карданд. Ва як афсари собиқи тоҷик мегӯяд, ӯро бо ваъдаи афв ба Тоҷикистон даъват намуданд, вале ҳоло боздошт шудааст. Сергей Шойгу, вазири мудофиаи Русия, мегӯяд, барои муҷаҳҳаз кардани артиши Тоҷикистон кишвараш ройгон силоҳ ва муҳимоти ҷангӣ тақдим хоҳад кард. Ба гуфтаи дафтари матбуоти Вазорати мудофиаи Русия, Шойгу имрӯз барои ширкат дар нишасти Шӯрои вазирони дифои кишварҳои созмони Шанхай вориди Душанбе шуд. Ӯ бо Шералӣ Мирзо, ҳамтои тоҷики худ, дидору гуфтугӯ дошт ва масъалаи пешгирӣ аз хатарҳои амниятии вазъи Афғонистонро баррасӣ кард. Сергей Шойгу гуфтааст, дар сурати сар задани таҳдид Русия ҳатман пойгоҳи низомии 201-ро ҷалб хоҳад кард. Радиои Озодӣ чанд муддат инҷониб аз корбарон наворҳои шикоятӣ дарёфт мекунад, ки дар он сокинон аз мушкилоти убури марзи заминии Тоҷикистону Ӯзбекистон гиламанданд. Аз ҷумла, ба гуфтаи мусоҳибони мо, феълан аксарияти тоҷикон Ӯзбекистонро ба ҳайси кишвари транзитӣ барои сафар ба Русия ва ё баръакс ҳамчун роҳи омадан ба ватан истифода мебаранд. Вале ба иддаои онҳо марзбонони тоҷик барои убури сарҳад ҳақ талаб мекунанд. Фарзон Муҳаммадӣ барои таҳқиқи ин масъала аз бузургтарин гузаргоҳи марзӣ, ки аз тарафи Тоҷикистон Фотеҳобод ва аз ҷониби Ӯзбекистон Ойбек ном дорад, дидан кард. Рӯзи 28 июл даҳҳо нафар аз хоҳишмандони сафар дар гузаргоҳи Фотеҳободи шимоли Тоҷикистон ҷамъ омада буданд. Аксари онҳо мегӯянд, барои сафар ба Ӯзбекистон зарурат доранд, вале сарҳадбонон иҷозаи гузаштан намедиҳанд. Сокинон умедвор буданд, ки пас аз сафари Шавкат Мирзиёев, президенти Ӯзбекистон, ба Тоҷикистон гузаргоҳҳо боз шуда, сафарашон ба кишвари ҳамсоя осонтар мешавад. Аммо ҳанӯз гузаргоҳҳои сарҳадӣ бастанд ва танҳо шумораи ками шаҳрвандон аз роҳи ҳавоӣ имкони сафар ба кишвари ҳамсояро доранд. Як ҳафта дар ҳамин ҷаям. Аз саҳар мебиём, то шиб дар ҳамин ҷо меистам. Чӣ мегӯм? Мумкин нест дурумда мегӯ. Ҳеҷ гап надорад сар дод. Тамом ему границу Ӯзбекистон чиба Тоҷикистон сар наметия. Масъулони сарҳадбонӣ дар ин бора омода нашуданд ба мо шарҳ диҳанд, вале аз рӯи қоидаҳои қаблӣ ҳанӯз ҳам шаҳрвандони Тоҷикистон имкон надоранд, ки бе иҷозати хос аз роҳи заминӣ ба Ӯзбекистон сафар кунанд. Ҳоло танҳо онҳое ба Ӯзбекистон даромада метавонанд, ки шаҳрванди Русия ҳастанд ё дархост карданд ва барояшон иҷозатномаи гузаштанро доданд. Ба ин рӯйхат нафароне шомил мешаванд, ки аз Ӯзбекистон даъватнома доранд ва аз ҷониби Тоҷикистон иҷозати сафарашон тасдиқ гардидааст. Вақте ман пурсидам, дар ҷавоб гуфтанд, ки ҳоло карантин аст, иҷозат намедиҳем. 1,5 соат боз ҳамин ҷо интизор нишастаам. Дигар ҳеҷ чиз намегӯянд, вале мо умедвор нишастаем. Просто так ждите, да? Надеемся, может, пропустят. Рост мегӯяд, кам дара рам кунад, инвалидҳо ба худо истодан ба коляска дар гармӣ. Пардак надошта бошам, як худумаям. Дил, инфаркт. Дуюм бор, ду бор. Ҳоли имсар соати чанд омада, чанд соат инҷо интизор? 7 омад. Соати 7 омад. Соат 8 гузашт. Таги офтоб анда истода, чӣ мегӯн ино масъуло, чӣ мегӯн? Маслиҳат мекунем, маслиҳат карда мебинем. Бо оғози ҳамагирии коронавируси нав дар моҳи марти соли гузашта Ӯзбекистону Тоҷикистон марзҳои худро бастанд. Бо коҳиши беморӣ борҳо аз эҳтимоли боз шудани марзҳо сухан рафт, вале масъала ҳал нашуд. Дар поёни нишасти раҳбарони ду кишвар дар Хуҷанд рӯзи 11 июн низ дар ин бора ба таври рӯшан чизе гуфта нашуд. Вале мусофирон мегӯянд, роҳ аз ҷониби кишвари ҳамсоя боз аст ва аз ҷониби Тоҷикистон ҳам бархе шаҳрвандон бо роҳҳои дигар илоҷи гузаштанро дарёфт мекунанд. 1000 сомон дар ҷоёмам 200 сом пенсия мегирам. Ба 1000 сомон куплаки минортиам гузарам. Ино дастҳои шиштиам пул кор карсодиям. Бегуна парвонашони амакан бегуна соатҳои 8 мепаранд. Мо пагоҳ акун барои ҳамин граница ба вақта баромада, пагоҳ соати 6 регистрация сар мешавад. Агар мо наравем, билет месӯзад. Тарса вай банк рафтем. Ино чӣ мегӯн ози? На ҳа мегӯ, на му намегӯ. Як шунидем ки пул куда сад сӯзад, 1300. Дар ҳамин ҳол мошинҳои борбар, ки ронандагонашон сокинони Тоҷикистон ҳастанд, бемамониат аз марз гузашта вориди Ӯзбекистон мешаванд. Роҳи ҳавоӣ низ боз аст ва ин ҳол суолҳоеро пеш меорад, ки чаро марзи заминӣ баста аст. Дар миёни хоҳишмандони сафари Ӯзбекистон онҳое кам набуданд, ки мехоҳанд аз Ӯзбекистон ҳамчун кишвари транзитӣ барои расидан ба Русия истифода кунанд. Дар ҳоли баста будани марзи Қирғизистон кишвари Ӯзбекистон барои онҳо муҳим гаштааст, вале маълум нест кай роҳ боз мешавад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, гузаргоҳи Фотиҳобод. Барномаро идома медиҳам. Собиқ раиси Агроинвестбонк моҳи январи имсол пас аз баргардонидани беш аз 15 миллион сомоние, ки ба давлат зарар расонида буд, озод гардидааст. Дар ин бора имрӯз масъулони оҷонсии зидди фасод дар нишасти хабарӣ баён доштанд. Фаррух Тағоймуродов дар пешниҳоди ғайриқонунии қарзҳои бонкӣ муттаҳам мешуд ва охири соли гузашта ҳабс гардида буд. Дар айни замон се корманди ширкати бародари Муродалӣ Алимардонов низ раиси пешини Агроинвестбонк аз кишвар фирор карданд. Ҷузъиёт дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Бароди Суфӣ. Масъулини оҷонсии мубориза бо фасоди Тоҷикистон мегӯянд, ки се корманди гурӯҳи ширкатҳои Баракат вобаста ба Парда Алимардонов, бародари Муродалӣ Алимардонов, раиси пешини Агроинвестбонк, аз кишвар фирор кардаанд. Онҳо дар тасарруфи даҳҳо миллион сомонӣ муттаҳам мешаванд. Ҳамин ширкати гурӯҳи Баракат қати як ҷамъияти алм қарор дорад, аз ҳисоби ки шахсони масъули ҳамин ширкат дар кофткор мебошанд, як 52 миллион сомонӣ маблағҳои зарар бебарқарор мондааст. Нисбати ҳамин ҷамъият шахсҳои масъулаш кофткор қарор дорад. Парвандаи ҷиноятӣ айни ҳол бинобар сабаби дар кофткор будани шахсҳои айбдоршаванда боздошт шудааст. Фахриддин Акрамзода аз масъулони оҷонсии мубориза бо коррупсия афзуд, бар асоси маълумоти онҳо ин се нафар дар Русия қарор доранд. Коршиносон боздошт ва ба Тоҷикистон истирдод нашудани гумонбарони ин ҷинояти коррупсиониро шубҳаовар медонанд ва бар инанд, ки агар ҷониби Тоҷикистон хостори боздошти онҳо бошад, мақомоти Русия ба кӯмакашон мешитобад. Бо вуҷуди он ки ҷониби Тоҷикистон шояд муроҷиат мекунад, вале ҷониби дигар аз боздошти онҳо муқаррар намудани макону замону будубошашон худдорӣ мекунанд, зеро ки онҳо шояд ё маблағ пардохт мекунанд, вориди муносибатҳои коррупсионӣ мешаванд ва аз ин хотир кафолати буданашона дар хориҷи кишвар таъмин мекунанд. Аммо парвандаи ҷиноӣ дар баробари Парда Алимардонов, бародари Муродалӣ Алимардонов, раиси пешини Агроинвестбонк, қатъ шудааст. Алимардонов Парда номбурда нисбати номбурда низ оиди тасарруфи маблағи 105 миллион сомонӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда буд. Парвандаи ҷиноятӣ мазкур низ дар раванди тафтиши пешакӣ аз ҷониби шахсони гунаҳкор маблағҳои зарар, яъне 105 миллион сомон пурра барқарор гардида, номбурда низ 2 марти соли 2021 аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва аз ҳабс бо татбиқи қонуни афв аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ҳабс озод карда шудааст. Парда Алимардонов раиси корпоратсияи Баракат мебошад. Ин ширкат солҳо боз дар шаҳри Ҳисор дар бахши кишоварзию чорводорӣ фаъолият мебарад. Мақомоти оҷонсии зидди фасод дар Тоҷикистон дар авоили соли 2019 худи Муродалӣ Алимардон, раиси Агроинвестбонкро ҳам бозпурсӣ карда буданд. Ӯ дар робита ба пули қарз ҳамчун шоҳид мавриди бозпурсӣ қарор гирифта буд. Муродалӣ Алимардонов дар гузашта раиси Бонки Миллӣ, муовини аввали нахуствазир ва яке аз шахсиятҳои бонуфуз дар ҳукумати Тоҷикистон буд. Ӯ дар моҳи майи имсол аз раҳбарии Агроинвестбонк барканор шуд. Агроинвестбонк тақрибан 6 сол боз ба буҳрон рӯбарӯст ва наметавонад беш аз 700 миллион сомонӣ амонати мардумро баргардонад. Муҳриддин Имомов, афсари собиқи оҷонсии зидди маводи мухаддир ва раёсати умури дохилии шаҳри Душанбе, рӯзи 7 июл дар шаҳри Бохтар боздошт шудааст. Ин боздоштро мақомот тавзеҳ надоданд, аммо наздикони ӯ мегӯянд, Имомов барои бознашри матлаб дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба тундгароӣ айбдор мешавад. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод чуну чарои мавзӯъро таҳқиқ кард ва мегӯяд, ин афсари пешин худро бегуноҳ мешуморад. Ҳамин тавр не? Бале, Шаҳло, Имомов 2 рӯз пеш аз боздошташ аз эҳтимоли таъқибу фишор садо баланд карда буд. Ӯ дар як навори видеоӣ ба Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси Миллӣ, ва Шоҳрух Саидов, сардори раёсати вазорати кори дохилӣ, муроҷиат намуда хоҳиш кардааст, ки ба тафтиши одилонии қазияи ӯ мусоидат кунанд. Вай мегӯяд, бе ягон гуноҳ ҳадафи таъқиби мақомоти амниятии вилояти Хатлон қарор гирифтааст ва аз ҷумлаи онҳоест, ки пештар маҳкум ва баъдан афв шудааст. Пас аз афв аз ӯ, ки дар хориҷи кишвар ба сар мебурд, даъват шуд ба ватан баргардад. Муҳриддин Имомов моҳи феврали соли 2020 ба ватан баргашт ва то аввали моҳи июл ба зиндагии ороми худ идома медод. Пас чаро ӯ боздошт шуд ва ин бор ба чӣ гунаҳгор карда мешавад? Бибинед, Имомов афв шуд ва пас аз бозгашташ аз Туркия дар шаҳри Бохтар ошхона боз кард ва ошпазӣ мекард. Мақомоти амниятӣ ӯро барои гӯё рух додани як мавриди дуздӣ дар ошхонааш ва гум шудани як телефони мобилӣ боздошт карданд, аммо дертар барои паҳн кардани матлабе дар интернет мавриди бозҷӯӣ қарор гирифтааст. Муфаттишаи парванда айбномаи Имомовро ба хоҳари ӯ Робия Имомова нишон додааст, ки барои асоси моддаи 307 қисми 2, яъне тундгароӣ бо истифода аз воситаҳои ахбори омма ё шабакаи интернет будааст. Модари Муҳриддин Имомов, Майдаби Худоёрова, ва бародарони ӯ, ки 27 июл аз Туркия ба мо дар тамос шуданд, ҳодисаро таҳризӣ шуда меноманд. Дар номаи Кумитаи амнияти миллӣ, нусхаи он дастраси Радиои Озодӣ шуд, гуфта мешавад, ки дар асоси талаботи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв аз 25 октябри соли 2019 парвандаи ҷиноятӣ нисбати шумо, яъне Муҳриддин Имомов, бо моддаи 307 иловаи 3 қисми 4 Кодекси ҷиноии Ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 14 ноябри соли 2019 дар истеҳсолот қатъ карда шуда, шумо аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шудед. Пас аз дарёфти маҳз ҳамин санад Муҳриддин аз Туркия ба Тоҷикистон меояд. Яъне авф шуд, баргашт ва баъд аз ин боздошт гардид. Вале оё ӯ бо адвокат таъмин гардидааст ва наздиконаш аз вазъи ӯ дар боздоштгоҳ чӣ мегӯянд? Хоҳар ва бародаронаш мегӯянд, Муҳриддин Имомов бо адвокати давлатӣ таъмин карда шудааст, вале ӯро ҳанӯз надиданд ва дар боздоштгоҳи Бохтар мулоқот ҳам накарданд. Онҳо мегӯянд, адвокати давлатӣ ба зангҳояшон ҳам ҷавоб намедодааст. Аз замони ба Душанбе ба боздоштгоҳи пойтахт оварда шуданаш наздиконаш ба ӯ натавонистанд мулоқот кунанд. Робия Имомова, хоҳари Муҳриддин Имомов, рӯзи 26 июл ба Радиои Озодӣ гуфт, барои мулоқот ба боздоштгоҳи Душанбе рафтааст, вале бинобар ҳузур надоштани муфаттиш иҷозаи ворид шудан надоданд. Муҳриддин Имомов аз соли 2015 то 2020 дар Туркия кору зиндагӣ мекард, аммо ба зану фарзандонаш иҷозаи берун рафтан аз Тоҷикистон дода нашуда буд. Худаш бо иттиҳоми узвият дар гурӯҳи ифротӣ таҳти пайгар буд ва соли 2019 бар асоси қонуни афв аз ҷавобгарии ҷиноӣ озод гардид. Ташаккур барои кишвар тағйирот ворид кард ва ба онҳое, ки бар асоси моддаҳои марбут ба терроризм ва экстремизм гумонбар мешаванду дар хориҷа қарор доранд, ваъдаи афв дод. Аммо чандин намунае рух додааст, ки афроди бозгашта дубора зери таъқибу фишор афтода, ҳатто боздошт ва зиндонӣ гардиданд. Мақомот мегӯянд, ин мавридҳо зимни рӯз задани далелҳои нав иттифоқ афтоданд. Ва вазири меҳнати Тоҷикистон мегӯяд, пешниҳоди оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ барои боло бурдани синни нафақаро рад карданд, чун ҳоло барои ин кор барвақт аст. Ҳафтаи гузашта масъулини оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа гуфта буданд, ки мехоҳанд синни нафақаро барои мардон аз 63 ба 65 ва барои занон аз 60 ба 62 боло баранд. Вале Ширин Амонзода, вазири меҳнат ва муҳоҷират, рӯзи 28 июл гуфт, пешниҳоди боло бурдани нафақа аз сӯи мутахассисони пажӯҳишгоҳи меҳнат санҷида ва ба он посухи рад дода шудааст. Бинандагони азиз, фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. Тафсилоти бештар аз инро чун ҳамеша метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ бихонед ва наворҳоро дар канали мо дар Озодӣ Видео Ютуб тамошо кунед. Ёдатон наравад, фардо бо хабарҳои тоза шуморо мунтазир хоҳем буд. Худро аз он эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар якатон.